از شرکت شفا روغن تازه سیاه‌دانه را میتوانید دسترس کنید. اگر که شما از درد سر اذیت میکشید یا نفس تنگی و درد دل دارید و یا بیماری پروستات دارید، پس به این شرکت مراجعت کنید. داروها برای حفظ کردن ریش و موی سر، همه داروها با صفت بلند میباشند. حتما از نام کانال یوریست جی مراجعت کنید. این شرکت برادران تاجیک در خدمت ما و شما میباشد. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо дар видеои имрӯза чандин ахборотҳои нава барои шумо омода кардем ва пешниҳод мекунем видеоро то охир бо диққат тамошо кунен, аз ахборотҳои нав шуморам огоҳ бошен. Ба ҳамаи шумо ёдовар месозум, чӣ хеле ки медонен дар канали Юрист Джей конкурс рафтесай ва конкурси мо иборат аз 850 дона билет ва 36 дона приз иборат мебошад. Ҳамагӣ як дона билет 250 рубла дар бар мегира. Ба 250 рубл метавонед соҳиби приз бишен. Барои билет харидан дайнами картаи Сбербанк ба номи Мунис Хуршедович 250 рубла мепартоен ва дар рақамҳои WhatsApp чектона рӯй мекунед. Аввалин ахбороти мо оиди як қонуни нав дар Федератсияи Россия. Президенти Федератсияи Россия Владимир Путин барои таъмили суботи молиявии кишвараш фармони ҷадид имзо кард. Ба хабари котиботи Кремл, ҳамакнун баровардани $10,000 аз қаламрави Русия тибқи фармони тасвибнамудаи Владимир Путин мамнӯъ аст. Дар ҳуҷҷат гуфта шудааст, ин тадбирҳо амалиёти ғайридӯстона ва хилофи ҳуқуқи байнихалқии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, давлатҳои хориҷӣ ва ташкилотҳои байнихалқӣ ба онҳо ҳамроҳ шуда ба амал омадааст. Ҳамин тариқ сар аз 2 март содироти асъор ё асбобҳои пулӣ бо асъори хориҷӣ ба маблағи зиёда аз $10,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо қурби Бонки Маркази Русӣ содирот манъ карда шудааст. Маврид ба зикр аст, ки қаблан Иттиҳодияи Аврупо, Британияи Кабир ва Канада алайҳи кишвардори Русия Владимир Путин ва вазири умурии хориҷии Русия Сергей Лавров таҳрим ҷорӣ карданд. Яъне ки бо қарори президенти Федератсияи Россия шурӯъ карда аз 2 март шаҳрвандони Федератсияи Россия иҷозат надоранд, ки зиёда аз $10,000 аз Федератсияи Россия берун буроранд. ин ахборот ба касое тааллуқ дорад, ки шаҳрвандии Россияро доранд. Яъне тоҷикое ки дар Россия қарор доранд ва шаҳрвандии Россияро доранд, ба ин шахсиятҳоро ҳам тааллуқ дорад. Дигар ахбороти мо низ оиди як қонуни нави дигар дар Федератсияи Россия. Чӣ хеле ки айни ҳол медонен, вазъияти Россия бо Украина чӣ гуна қарор дорад ва аз сабаби дар шабакаҳои интернетӣ информатсияҳои бардурӯғ паҳн кардан, президенти Россия тасмим гирифт, ки қонунеро имзо куна ва нисбати ин гуна сайтҳо ё нисбати ин гуна шаҳрвандо ҷазои ҷиноятӣ пешбинӣ карданд. Ҳар як шахсияте ки хабарҳои дурӯғ оиди ҷанги Украина ва Федератсияи Россия дар сайтҳои интернетӣ паҳн мекунанд, нисбати ӯ шаҳрванд, нисбати ӯ шахсият парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мешавад ва ба маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 12 сол ҷазо дода мешавад. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, аз ин чизо худдорӣ кунед. Чӣ хеле ки дар як видеои ман савол доданд, ки барои чӣ видеоҳое ки дар Украина ва Россия рафтестай байншон ту дар каналат намепартой. Ба ҳамин хотир ман гуфтам, ки дар кор нест ҳамин чизоро паҳн кардан. Мисол, айкиҷо медонед, ки ҳамун информатсия роста ё ки дурӯғ. Видеое ки кардагиян, мисол тура доказат карда наметавонед, ки авай ростай дар ҳақиқат ё дурӯғ. Ба ҳамин хотир худдорӣ кунед ва барои ҳамин гуна ашхосон қонун биромадагиай, касе ки информатсияҳои бардурӯғ оиди ҷанги Украина ва Россия пешниҳоди тамошобино мекунад, парвандаи ҷиноятӣ нисбати ӯ оғоз карда мешавад. Дигар ахбороти мо оиди шаҳрдории Душанбе то бозори Кушониён хатсайрҳои нав боз кард. аз 1 март бо мақсади мусоидат ва осон шудани равоҳои мусофирон то маркази савдои Кушониён ба нақшаи аксари хатсайрҳои нақлиёти ҷамъиятии шаҳри Душанбе тағйирот ворид карда шуд. тавре ки дафтари матбуоти шаҳрдорӣ хабар медиҳад, аз ҷумла бо хатсайрҳои автобуси рақами 41 бозори Кушониён аз самти маркази савдои Балх тавассути хиёбонҳои Ганҷавӣ, Расулов, Ғафуров, Нусратулло Махсум, Алишернавоӣ,
Каромов, Шерозӣ то маркази савдои кушониён тағйирот ворид карда шудааст. Яъне ки автобуси рақами 41 аз инҷа пас аз бозори Балх то бозори кушониён мусофирора мекашонад. Ҳамчунин ба хатсайри микроавтобус яъне ки маршруткаҳо спринтерора дар назар дорем. Рақами 19 маҳаллаи Пахтакор боғи Хаём аз самти маҳаллаи Пахтакор тавассути кӯчаҳо ва хиёбонҳои Борбад, Маяковский, Шерозӣ, Сино, Шерализода, Ҳувайдуллоев, Исмоили Сомонӣ, Шерозӣ то маркази савдои кушониён низ тағйирот сурат гирифтааст. Яъне ки линияи 19 бисёриёт медонен ки ай вақташ ин линия кору фаъолият мекард. Айни ҳол аз маҳаллаи Пахтакор то бозори кушониён мусофиркашонӣ мекунад. Ва инчунин гуфта мешавад ки як хатсайри дигар автобуси 29 аз маҳаллаи Пахтакор низ то бозори кушониён мусофиркашонӣ мекунад. Шаҳрдории пойтахт аз шаҳрвандон хоҳиш кардааст ки аз хизматрасонии хатсайрҳои автобусии муосирии ватанӣ ва хатсайрҳои микроавтобусии болизикр истифода баранд. Ёдрас мекунем ки ба ифтитоҳи бозори кушониён дар канори пойтахт дар наздикии маркази барқу гаримдиҳии Душанбе ду бозор яъне ки Ҷалҷам ва Султони Кабир баста шуда савдогарони ин бозорҳо ба бозори нав кӯчонида шуданд. Яъне ки бозори кушониён аз вақте ки кушода шуд бозори Султони Кабир ва бозори Ҷалҷам баста шуданд. Айни ҳол бозори Султони Кабир ва бозори Ҷалҷам кору фаъолияти худша савдогарош дар бозори кушониён идома метиҳанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин мо навори худмона ҷамъбаст мекунем. Дар канали мо ҳатман обуна бишед то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.